тарона нуқтати ҷи тақдим мекунад. аммо медонӣ чӣ? худованд ба ҳар яки мо ба андозаи он дарде ки ҳар чизе ки хост гирифту ҳар чизе ки нахост надод моро қувват медиҳад. хоҳарҷон, имтиҳонҳо бедалел нестанд. моро дар ҳар роҳи худованд имтиҳон мекунад. вале шунидам ки ӯ фақат бандаҳои дӯстдорашро имтиҳони сахт мекунад. шояд туро дӯст дорад ё шоядам бисанҷад, то бубинад то кадом андоза метавонӣ сабр дошта бошӣ. пас сабр дошта бош, хоҳари азиз. зиндагӣ ҳанӯз шурӯъ шудааст. ҳоло вақтҳои зиёдеро дар пеш дорӣ. баъзан як лаҳза кифоя аст то тамоми мехостаҳоямонро ба даст биёрем. шояд он лаҳза дар идомаи роҳ мунтазири ту бошад. пас бо лабханд ин роҳро тай кун то худованд бароят беҳтаринҳоро ҳадия кунад.